Хоб, салому алейкум, бардори азиз, рӯзтон бахайр бошад. Иншоалло, ҳама каса хубед, саломатиятон ҳама назар аҳамият наметиҳад. Маска кардагем. Камтар погодаам безеба, саломатиам нест. Як хуб, бардори азиз, дина видео дида бошед агар, уҷа ака ина подаркора ма ҷорӯ кардем, мондем. Хоб, ине подарко полный заправка кардага, иншоалло ҳамаи шуморо ажда дорад. Бемалол омодан мегирем магазин ва телефон харидорӣ мекунем, соҳиби подарка мешавем. Ва нарх навои телефонҳо ҳозир дар витрина, ин нарх наво, нарх навои пешина, нарх навои пешина, барои ки нарх навои ҳозир шумо десед, ино нишон дад, ино қимат ҳозир. Уже нарх навои телефонҳо 500 рубл, 1000 рубл арзон шудага. Шумо чӣ хел фаҳмида метавонед? Нигоҳ кунед, бардори азиз. Медуроен дири YouTube, Telegram, то есть YouTube мегӯм. Telegram медоем, Telegram дуромаде Реал Авиа Москва, Реалфон Москва, Реал Авиа мегӯм. Реалфон Москва медоем, нархномаи моҳи Рамазон. Ва болоям зер мекунем, нархҳои телефонҳо ҳамаш дар инҷа ҳаст. Чӣ хеле десен, ҳамаш ба нархи арзон, чётко, гарантия яксолаш қати, ҳамаш нав. Қариб ай 100-та зиёд нархи телефонҳо метавонед ки ҳамаша бинед. Реалфон Москва. Мехоҳед дари поезда, мехоҳед поезд медроен, мерасен, нигоҳ кунед. Мисол, Реал Фоне Москва. Реал Фоне Москва бурарда, ҳамҷа мебура. Ё ки YouTube медроед, YouTube любое видеомона, охиронги видеомон, любое ша. Ҳамин любое видеои YouTube моро даромадед, тамошо кардасе. Мисол, ҳамин видеои YouTube мо, ина видеои калон, ин последний видеои мо, болои ҳамин видео да зер кардед. Ина дар комментариям дуроед, Telegram канал мондагай ва ини описаниям тамошо кунед, Telegram канал мондагай. Дар инҷа болои Telegram канал як бор зер мекунед ва инхе шумо да видеоро дост дар Телеграм канали Реафон Москва мепартоятон ва инҷа нархномаи телефонҳо ҳамаш ҳастанд. Метавонед биёед, телефон харидорӣ кунед ва соҳиби подаркор шавед. Инҷа бошад подаркор, чӣ ки дида нишон додам, мисол, наушникҳои AirPods, AirPods Pro, наушникҳои кабельный, дар гардан шо мекардаги, телефон, оҳ бача, телефон, массажёр, ҳама чи дар инҷа подарка мондаги. Бемалол омода телефон харидорӣ карда гирифта рафтан то мумкин ай. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон дорем. Рақамҳое ки дар рӯи экран десем, муроҷиат кунед, ҳатман шуморо доставка мекунам, мерасонам, метиҳам. То саломат бошед то видеои дигар. Гуфта намонад, авиакасса Реал Авиам ҳастанд, авиакассада муроҷиат кунед ва ҳатман ҳамавақт билетатон ба нархи арзон ва ба дили пур нависта метиҳатон. Бемалол муроҷиат кунед, ҳамавақт дар хизмати шумо. Саломат бошед то видеои дигар.